салом алайкум ва суруд ба хотири ғариббачаҳои Навосибир. суруд муфталаби бародарои безан шумараи ҷура маслиҳат метум тура хоҳи бойба чашидан бо ман Россия бира набудум як берӯзӣ надоштам ризқи рӯзӣ пеши кор буд сия то рафтани Россия касалам кардан ахир рафтум раҳи дур чашми душман шава кур шидаи история зиндагӣ дар Россия росту дуруға гуфтуме дили урса ёфтум ҷои хоб шидай таин спес марди корие нестай вақти сархорӣ ошум $500 сефи ту дар таги сар очама кардум хабар соз куне хонаву дар аз кӯчаҳо ҷамъ шидум аз ҷаври кори сахтае худранги вандам шидум хонаву дар какнада арӯс ёфтум сарбанда насиб бошаме харме якта мошини лада гуфтуме очаиҷон бо тоқа дилгир шидуме яъне ма зангир шидум очам гуфт мо тайёрем ай ҳолат хабар дорем ба духтари холатае насиб хостгорӣ мерем намегирум махеша оча бугӣ ай қишлоқе якта духтари пеша хулоса арӯс ёфтам хоки доллара бехтам тӯй гузашт дар ресторан том ба номи Россиян соҳиби дар чашидум баъди як сол ҷураҷоне отаи ба чашидум шукронаи хонаи обод падару модарам шод халқи тоҷик зинда бод Россия поянда буд падару модарам шод халқи тоҷик зинда бод Россия бод зинда бошед шербачаҳои Навосибир.